воқеан ҳам айни ҳол мо дар арафаи таҷлилгирӣ аз 90-солагӣ бо нуфузтарин рӯзномаи вилояти Хатлон, рӯзномаи Хатлон қарор дорем ва ин рӯзнома ниҳоят таърихи кӯҳан дорад ва дар муддати 90 соли фаъолияти худ ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардидааст. Ва бояд қайд кунем, ки саҳми рӯзномаи Хатлон дар журналистикаи тоҷик ниҳоят назаррас аст ва ин тавонист ки як мактаби журналистикаро таъсис бидиҳад ва ҷавонони ҳушманде дар соҳаи журналистика ба камол бирасанд ва махсусан дар инъикоси масоили сиёсӣ ва дигар масъалаҳои иҷтимоӣ ки дар вилояти Хатлон рух медиҳад, ҳамеша дар саҳифаҳои рӯзнома инъикос меёбад ва саҳми назарраси худро дар тафаккури мардум гузоштааст. ба ҳамин хотир имрӯз рӯзномаи Хатлон яке аз рӯзномаҳои хонданӣ дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ва мардум ҳамеша дар интизори онанд, ки шумораҳои навбатии он кай ба нашр мерасад. аз ин рӯ ҳоло мо дар арафаи 90-солагии рӯзнома қарор дорем ва имрӯз роҳбарии ин рӯзномаро яке аз журналистони чирадаст устод Носирҷон Маъмурзода ба уҳда доранд ва бо тими бисёр пурқуввати худ ҳамеша кӯшиш мекунанд то тамоми масъалаҳои мубрами ҳаёти ҷомеаро дар он рӯзнома инъикос биёбанд. аз фурсати муносиб истифода бурда аз номи ҳайати эҷодии рӯзномаи Анвори Дониш тамоми кормандони рӯзномаи Хатлонро бахшида ба 90-солагии рӯзномаашон табрику таҳният гуфта дар эҷодиёти минбаъдаи онҳо бурдбориҳоро таманно дорам.